Салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хубай духтарако як нуқтаи савдорамаш мода тавсия метиҳам. се либос 100 сомон. Ихшуги либосро бинен охи духтаро. Мана се либосаш 100 сомон. се комплект беҳад фасонай аз ҳамаи ҳамино бо нигоҳ кунед расветкаяй. Иҷа бозори Корвон тарафи Тилло бозор ҳафтум дарвоза подвал дуюм қатор марҳамат. Рақамошона ман мемонам касе доставка дар корай нависен доставкаям доран, леки бо хутон ай пеш биёен бинен борора бо нақстарак мешава, барое ки интихоб хеле зиёда. Ира бинен ай ҳар як модел бо мана чантаи ва яй рангай ёша бинен охи духтаро. ҳамаи ҳамино чизе ки мебинен се либос, се комплект 100 сомонӣ. Бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор ҳафтум дарвоза подвалаш дуюм қатор марҳамат. Интихоби хеле зиёд. Мана бинен аз ами навараждёни сар карда то 3-4 солара размер ҳастай. Мана ёша бинен то 3-4 солара фақат аз анаи моделу размер ҳастай духтаро, аз ин модел ва аз анамино. Дигараш ҳамаш мисол то 2 соларай размерош. Мана бинен хушругиша беҳад фасонай. ҳамаи ҳамино ҳамаи анами комплекто се либосаш 100 сомон то анамиҷара. Ана баъдан духтаро анаи модело боша 4 либосаш 100 сомон. ази чандта расветкаяй. Мана материалшо нағзакай бо биёен ай пеш бинен. Биден 4 тайнам хели комплект 100 сомон. Инамиам ам хелая? Ха, и се либосаш. Анаи се либосаш 100 сомон. Мана марҳамат хоҳишмандо омада аз пеш бинен, боварӣ дору маҳқултон мешава. Мана бинен чӣ хел рангои хушрӯ доранд. Мана инам се либос 100 сомон. Интихоби хеле зиёд духтарако. Ана баъд я бор нишон тиҳен ҳози бо 4 та 600 сомона бисёрай оз нишон метиҳем. як шафрори най пеш бинен. И расветка дора духтарако. Марҳамат. Анаи модел 4 либос 100 сомон. Ана моделшам нағзай 4 либос 100 сомон. Хулас анаи киртоо се киртача 100 сомон. Киртоошам беҳад киртачаҳои фасонаканд духтаро. Марҳамат. як нуқтаи савдои беҳтарин барои шумо духтарако. омада ай пеш борора бинен, боварӣ дорум маҳқултон мешава. Мана ҳафтум дарвоза подвал ки дромаден. Мана диден дуюм қатор баъди магазини Умеда мешава иҷа.